салом дӯстон ва ҳаводорони сомонаи раҳим продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам ҳар яке шумо тансияту хонавобод ҳастед. Як хушхабара ба ҳар яке шумо мерасонам. Дӯстони азиз, курс яъне рубли русӣ 153 сомон шид. Имрӯз ҳозир айсар ма дидам банкда 145 буд, ҳозир 153 сомон шидагай. Через карта партоен беҳтарин мешава ва вақте ки мерен пулпартоӣ аввал як бори дига пурсен ки ҳар соат алиш мешава. Бисёр вақт саҳар бегаҳ алиш мешава. Ба ҳамон хотир баъзе нафарот мумкин аввора бартарак тамошо кунед, бигӯед курс 145 150 и хело хеле. Дӯстони азиз, ба ҳамин хотир як бор соати видеора партофтагиро бинен. Мисол дӯстони азиз, баъд бирен банка бинен. Банк ҳозир 153 сомон аниқ кардагӣ рубли русиро. Дӯстони азиз, через карта партоен бо беҳтарин мешава. Иншаалло ҳама каса дуо мекунем ки намехе рубли русӣ поёне балки боло рафтан бигира. Барои ҳар рӯз бозӣ карде сай 145 147 135 ҳамин хел. Дӯстони азиз, лек ами соати ҳозиринаш подписчикои ма, бародарони азиз, ма касе ки медонен, мешиносен. Дӯстони азиз, чизи ҳақиқата гуфтесам 153 сомон буд. Як бори дига бирен, боз банкҳоро пурсен. Вақте ки мепартоен через карта партофтан як бор бинен, аввал шурӯъ бинен ки ҳамин курс ҳаст бо алиш шидагӣ набоша, ҳар соат алиш мешавад. Дӯстони азиз, ҳазор раҳмати калон барои то охир тамошо кардан. Агар заҳмат набоша, я лайк, я комментария дариқ надорен. Худо нигаҳбони ҳар яки мову шумо. Дӯстони азиз, як чиз дигаре хотиррасон кунам. Пага билет дорум Москва, Домодедов. Соати 5:30 ай шаҳри Душанбе, аэропорти ай шаҳри Душанбе 5:30 регистратсия сар мешава. Соати 7:30 палёд мешава. устуш намедонам соати чанд дар Домодедов аэропорти Москва мешавем. Бега ҳама интизор шен, эфир мешава, суҳбат мешава ҳамаш ки ман ки ҷои Москва меом. ҳазор раҳмат дӯстони азиз.